салом дӯстон, барои дастрас намудани доруҳо аз сайти софсавдору истифода баред. Барои зиёд кардани мӯи сар, ё зиёд кардани риш, ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ, ё барои зиёд кардани вазни худ, ё кам кардани вазни худ ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Агар дорӯи харидорӣ кардаи шумо фоида нарасонад, аз номи юристи ҷай муроҷиат кун, возвратш мекунанд. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Фурсатро аз даст маде. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи Ҷей. Шахсоне ки мехоҳанд канали Юристи Ҷейро дастгирӣ кунанд, силкае ки дар комментария закрепид кардагия бидроин регистратсия кунед ба промокоди Юристи Ҷей. Имрӯза видеои мо дар бораи нархи билетҳо, яъне шахсиятҳое ки дар Федератсияи Россия қарор доранд, ҳамаи амун нафаро медонанд ки ҳоло айни ҳол ба ҷумҳурии Тоҷикистон хеле омадан осон шудагия, вале аз сабаби қимат будани ширкати ҳавопаймоии Somon Air шахсиятҳо, яъне шаҳрвандои тоҷик ба воситаи дигар давлатҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон дохил мешаванд. Мо имрӯз нарху навои чиптаҳоро ба шумо камтарак дар бораш маълумот метиҳем. Бародарои азиз, ба ҳисоби миёна чиптаи ҳудудӣ, яъне ки бо ширкати ҳавопаймоии ҷумҳурии Тоҷикистон, ширкати Somon Air аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадан 37,000 рубля нархи чипта дар бар мегирад. Агар шахсиятҳое ки через Тошканд ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ ҳастанд, нархи чипта 27,000 рубля дар бар мегиранд. Ва ё шахсиятҳое ки через Бишкек ё ки Ош мехоҳанд дохили ҷумҳурии Тоҷикистон бигарданд аз Россия, нархи чипта аз 15 то 18,000 рубля дар бар мегирад. ва аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон парвоз кардан ва баъдан аз ҷумҳурии Узбекистон ба Тоҷикистон дохил шидан 20,000 рубля нархи чипта дар бар мегирад. Бародарони азиз, ширкати ҳавопаймоии Somon Air нархи гарон будани чиптаҳоша мо дар чандин барномаҳо қайд карда гуфтагием ки яке аз сабабҳои қимат будани нархи чиптаи ширкати Somon Air и сӯзишвориро дар бар мегирад. Ин чиза анаҳмун намояндаҳои ширкат гуфтагӣ ҳастанд ва гуфтагиҳои увора мо пешкаши шумо гардондагӣ ҳастем. Яъне ки ҷумҳурии Узбекистон ва дигар ҷоҳо бензин ва газшон истеҳсолоти худшона, яъне ки аз дохили кишвари худшона. Аз сабабе ки ҷумҳурии Тоҷикистон ана ҳамин бензин, газ, солярка, дигар чизҳоро аз Федератсияи Россия харидорӣ мекуна, истеҳсоли худаш нест. Яке аз сабабҳои қимат будани нархи чиптаҳо бо ширкати Somon Air якумин ҳами сӯзишвориро харидорӣ карданаш дар бар мегирад. Бародарони азиз, як камтарак маълумот иба дар бораи нарху навои чиптаҳо ки аз Россия ба воситаи дигар шаҳрҳо ба Тоҷикистон омадан ё ки аз Россия примой ба ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол ёфтани шаҳрвандои тоҷик. Нарху навои чиптаҳо ҳамун буд, мо ба шумо хотиррасон карда гуфтем. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо ки ба мо саволҳоро равон кардагӣ буданд. Назарова навистай: салом алайкум бародар, баъди 15 декабр чӣ гап мешавад? Мо официални кор намекунем, патентмон тамом шуда, регистратсия дорем, чо кунем бародар? Акай Сорбон, чӣ гап мешавад? Официални кор накунен дар ягон ҷо, агар кору фаъолият накунен, дар ҳолате ки шумо дар хона менишинену кор надорен дар ягон ҷо, барои буд шидани патентон шуморо ягон ҷаримабандӣ намекунанд. Ва баъд аз 15 декабр чӣ мешава намешава, ира худованд худаш медонад. Муз ТВ нависад: салом алайкум, ман аз Тоҷикистон через Беларусия омадам ба Москва. Метавонам регистратсия карда ё ки патент? Дар ҳолате ки шумо ана ҳамин марзҳоро ғайриқонунӣ убур карда гузаштагӣ бошену ворид ба Россия шидагӣ бошен, яъне ки дар паспортон печат задагӣ набошанд вақти гузаштан аз сарҳад, дар ин ҳолат агар шуморо дастгир кунанд, нисбати шумо парвандаи ҷиноятӣ оғоз мекунанд. Ва дар ҳолате ки агар паспорти шумо печат дошта бошаву қонунӣ гузаштагӣ бошен, пештар аз фармоне ки Беларусия бироварда буд ки баъд аз 20 ҳамаи марзҳои худша баста мекунад. Агар шумо пеш аз ҳамин фармон биромадан вориди Россия гаштагӣ бошен ба воситаи Беларусия ва паспортон печат дошта боша, шумо ба ягон монеагӣ дучор намешавен ва ягон парвандарам нисбати шумо оғоз намекунанд.
Маҳмуд Шарипов нависад: салом бародар, як савол дорум. Ҳами ба приглашения Россия рафта метонам, як фирма приглашения тия мешава рафта, мутаассифона намешава, и асос шида наметона барои рафтани шумо. CFF нависад: салом алейкум ака, духтари ноболиғ ЗАГС кардан дар Корея, барои ба суд муроҷиат кардан чӣ намуд ҳуҷҷатҳо лозим мешава ва чанд қасм меспорӣ ё ки бепулай? барои ба суд муроҷиат кардан падару модари ҳаму духта бояд ҳамроҳи шумо бошад дар вақти ариза пешниҳод кардан ва баъдан ҳаму шахсияте ки шумо ӯро ба занӣ мегирен розигии ҳаму лозимай. Баъд вақте ки шумо мерен дар уҷа муроҷиат мекунен, аз ҷониби суд ба шумо хучон мегӯянд ки чӣ ҳуҷҷатҳоро биёрен пешниҳод кунед. Қурған Тиҷей нависад: салом алейкум брат, ма гражданини Россия нестам, метонам через хозяинам виза рӯй кунам, метонам занма оварда пешакӣ раҳмат. Мутаассифона намешава бародар, и асос шида наметона. Хаём Толибов нависад: брат салом алейкум, справкаи духта рӯй кунан аз Россия бояд ному фамилияда ё пасоли Россияда раҳмат, ба ному фамилияи ҳаму шахсияте ки шумо мехоҳен ӯра ба Россия бибарен, яъне ки ба номи падартона ё ки бародартона ё ҳамсартона шумо ҳаму справкаро через факс равон мекунен ва барои харидорӣ кардани чипта ҳаму справка асос шида метона. Шодибекзода нависад: брат, клипота кӯтоҳтар кунӣ намешавад, 10 минут афсона мехоним, мақсади гапа гӯ тамом. Бародари азиз, аввалан ки мо дар инҷа клип намекунем ва баъдан ки кӯтоҳ карда и суханҳоро фаҳмонда намешава. Мақсад кодекс, қонун, дигар чизҳо и ягон мисол, ягон прикол нестае ки ман дар 50 секунд ё дар 1 минут ба анҷом расонам, видеома ҷамъбаст мекунам. Ба ҳамин хотир мо ҳар қадаре ки метонем амура аз таҳташ сода карда ба шумо мефаҳмонем. Агар касе да маъқул нестае, хоҳиш мекунам ки тамошо накунад. Фирдавс нависад: сорбон брат, чартерни рейсо арзон шид билетош ё не? Ҷавоб те брат, ма январда хона мерам. ҳоло моҳи январда ҷадвалош биромадагӣ нестанд ки чанд парвоз муқаррар шидагӣ ва нархи чипта чанд сума дар бар мегирад. Биги Дега нависад: салом алейкум брат, ман зангир никоҳ мекунам, қатин дар дача кор мекунад, сумша ба худша бигирад дар шаҳри Санкт Петербург. Ман дар дача кор мекунам, илтимос ҳамира бихон, ман шӯхӣ намекунам брат, беҳтарин савоб мегирӣ. Номерош +8 911 699 49 54 Саиҷон. И бародар зангир будай, ба ҳамин хотир ҳамин комментарияро навистай. Шаҳноза нависад: ассалому алейкум бародар, 1000 бор саволот кардам, ҷавоб наметӣ. хоҳарам гражданка Россия дар ҳамон ҷо хона дорад, зиндагӣ мекунад. модарам метавонад ба наздаш равад? хоҳарам аснава нишида метавонад? бале, албатта метавонад. Ба воситаи шаҳрвандии фарзанд модар метавонад ки ба Федератсияи Россия интиқол дода шавад. ҳаму ҳуҷҷати худша хоҳарат, ҳаму касеро ки номбар кардӣ, ҳуҷҷати худша вай равон мекунад через факс ё через почта ва модарат бе ягон монеа метавонад ки Россия бирава. Раҷаб Тивей нависад: бародар, 180 рӯз шид менависам, я бор ҷавоб бите. марам тоҷикум мухӣ, да Қазоқистону Москва рафта метавонам? тағам уҷада гражданина ай Қазоқистон наметавонӣ бародари азиз. Федератсияи Россия ба Қазоқистон танҳо сарҳадҳо ё парвозҳоша барои шаҳрвандои дохилии хучон кушода кардагиянд. Ҷурақулов нависад: бачам касалия, чӣ хеле ҳуҷҷатҳо тайёр кунам, оилам бигира биёра. манда ҳуҷҷати русӣ нест, табобаткунӣ врачои худмон гуфтаиста ки Россия бигибар. меган ҳамира ҷавоб медодӣ. 1000 бор ташаккур сорбон, ҷавобша интизор ҳастам. бародари азиз, як ҳуҷҷат аз любой балницаи ҳаму Федератсияи Россия торӣ мекунӣ, яъне ки асоси бемории фарзандате дар ҳамҷа қайд мекунӣ ки барои ҳамин гуна беморӣ, мисол ҳаму духтуре ки дар духтури Россия қарор дорад, ҳаму врач талаб мекунад дар ҳаму приглашени, дар ҳаму справкае ки равон мекунад, дар уҷа қайд мекунад ки ҳамин хели шахсият бояд барои ҳамин бемориша табобат кардан ба Федератсияи Россия ба ҳамин хели духтар биёяд ва ӯ ҳуҷҷата шумо через факс ё через почта равон мекунен. аз ин тараф метавонад ки модараш низ ҳамроҳи ҳаму кӯдак барои нигоҳубин кардани фарзанди худаш дар ҳолати бемор буданаш интиқол дода шаванд ба Федератсияи Россия.
асмоа нависта: ассалому алайкум бародар, чанд рӯз пеш гуфтаем барои кор файрод кунам ба Россия рафтан мешавад, пригласид кунанд ҳавай корхона, ҳозир боша мегӯянд намешава рафта, чӣ хел фаҳмем? Апаин хоҳарен, ман нагуфтам ки аз ягон корхона шумо да ҳуҷҷат роӣ кунанд, шумо рафта метавонед. Ман дар ӯ видео қайд кардам ки корхонаҳои Федератсияи Россия тасмим гирифтаистанд ки муҳоҷирора, яъне ки муҳоҷирои баланд ихтисоса барбигардонанд ба Федератсияи Россия, чунки қувваи кории Россия баъд аз тарк кардани муҳоҷиро хеле сист шидагӣ. Ва ман дар ягон видеом гуфтагӣ нестам ки шумо ай корхонатон ҳуҷҷат равон кунед, шумо метавонед ки бе ягон монеа бирен. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам ки тоғрӣ гӯш кунед, дуруст бифаҳмед гапҳои маро, ки баъд ҳар чиза дар калаи ман напартоем, бигӯем ти гапа гуфтим ой хеле кардем нашид. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад дар комментарияи ҳамин видео бинависен ё ки дар Instagram саволҳои худтон равон кунед ва касе мехоҳад соҳиби 10 сомонӣ шава, рақамҳои Telegram да муроҷиат кунед, ҷавобтон мегардонанд. Дар паноҳи Аллоҳ бошед намакаса.